салом дӯстони азиз, мо дар маркази савдои Тоҷикистон, яъне ки номи пештараш Сум буд, ҳузур дорем. Инак роҳи мо он тараф роҳа гирем, роҳи парчам, яъне ки парчами давлатӣ он тараф, ва ин тараф яъне биное ки нав сохта истодан ЦК буд, яъне ки ҷои дастгоҳи президент буд. ду этажа се ошиёна будан. ҳозир нигоҳ кунед чӣ хел сохтмоно рафта истодааст. Он тараф роҳи чойхонаи роҳат ва ваданасоз, ва ин тараф тарафи Алиф банк, яъне ки пойтахт 80, ва ин биноҳои давраи советӣ, яъне ки депутатски домҳо мегуфтанд, ва ана ин бинои Сум, ин подземкаш. ҳай дӯстони азиз, роҳи мо ҳозир он тараф мешавад. хиёбони Рӯдакӣ бошад. ҳай бо дарши суҳбат мекунем. ин Сум аст. метонем дарунаш ҳам дароем, вале ҳозир ҳоло не. инак имрӯз 8 ноябр, 8 ноябр, нигоҳ кунед, хеле ҳаво, бодо ҳаво тағйир ёфта истодааст. як борон меборад ва як на. инак инҷа амонатбанкам будааст. ана ман дар чӣ дар ҳайрат мондам дӯстони азиз. дар он нигоҳ кунед, бинои евро чӣ хел зебо сохтаанд. шӯъбаи иҷорадиҳӣ. ҳамин ҷои чорошиёнаи давраи советӣ бари Цумба будагира. яъне хеле як доми хеле зебо сохтанд. ҳамин дом хеле маъқул аст, яъне ки европейский стил дорад. себистон 2018 ширкати сохтмонӣ будааст. дидем дӯстон, бо давом медиҳем. хеле ин маркази шаҳр зебо шудааст. нигоҳ кунед, аз он тараф баъди домҳои депутатски мегуфтанд, аку даври ҳамун мо домҳои чӣ хел зебона, пайкар, домҳои 20 ошиёна, не 18-20 ошиёна, хеле зебо. ин изгоҳи маркази савдои Тоҷикистон, яъне ки Цум. нигоҳ кунед, проекташ чӣ хел зебост. себистон 2018 хай дизайнои зур мекардааст. офарин. ва он тарафи ра диден бинои пайкарро чӣ хел зебо. инҷа ҳама сеошиёна, чорошиёнаи биноҳои советӣ буданд. ёна чӣ хел зебо инҷа. алейкои хеле зебо. ана ин бинои чӣ бигем, де факто либоса. нигоҳ кунед чӣ хел зебо сохтанд. ҳар як магазин бо зебогии худашро дорад. ин де факто бино хеле зебо аст. нигоҳ кунед, бо телевизор дорад. офарин. бинои де факто ҳам гӯям мешавад. нигоҳ кунед. офарин. он тараф роҳи парчам ва ин боғи Рӯдакӣ, устод Абу Абдуллои Рӯдакӣ, ва ин чорраҳаи бигем Цум. он тараф ҳукумати ноҳияи Исмоили Сомонист ва тарафи Вефа центр. ин тараф мо тарафи Садбарг ҳозир равон мешавем. сиёвуш маркази савдо доштаашид. де факто ям дига мешавад. инак чароғати сабзро интизор мешавем ва баъдан аз роҳ мегузарем. инак ин боғи устод Рӯдакӣ. аз роҳ он тараф нигоҳ кунед,
заборҳои сабз истодан. дар инҷо се ошиёна, чор ошиёна то охири вазорати кишоварзӣ буд. унҷа баъди вазорати кишоварзӣ ин тараф ҳукумати шаҳр буд ва биноҳои иstiqomatии се ошиёна, чор ошиёна. инак ҳамаашро чапа кардан. анаку биноҳои боҳашамати зебо сохта истодаанд. хеле нигоҳ кунед, маълум аст ки боҳашамат аст, вале фирмаҳои хитоӣ сохта истодаанд. чаро ман намедонам. ҳаминҷо ҳама бино буданд. ona боҳашамат дом сохта истодаанд. вале рӯ парои инҳо мо чӣ дорем? боғи устоди рӯдакӣ. аз мобайни абрҳо офтоб нигоҳ карда истодааст, вале борон кам зада истодааст, вале шамоли беҳад хунук. гуфта будем ки имрӯз 8 ноябри соли 2023 аст. мақсади ман анамин биноро шумо мехостам бубинед ки чӣ хел боҳашама сохта истодаанд. дӯстон, ин вақте ки тайёр мекунад, баъд открития мекунанд ку вай гумбазморо бинед чӣ хел боҳашамад, ранги мисли таҷмаҳал. як бинои тоҷмаҳал дар ҳиндустон аст. нигоҳ кунед, метавонанд ки дар ҳаминҷо тоҷикои худамон кор кунанд, вале хитоӣ. ана дӯстон, мо омадем қариб роҳро боғи устоди рӯдакӣ. дида дӯстони азиз, пушти боғи рӯдакӣ қасри миллат, яъне ки дастгоҳи президент. он парчама дида истодаед дӯстон, чӣ хел парафшон аст. офарин, хеле зебо аст дӯстон. тобистон хай ҳамин тобистон ва соли гузашта тобистон дурунги боғ даромадан намешуд, барои он ки офтоб ва дарахтоли хурд буданд. аку имсолам наомадам, ягон бор насиб бошад тобистони оянда ҳатман ҳаминҷоро як навори зебо карда мепартоям. ана бино, ин ҷои ҳукумати шаҳри аввала буд, як бинои сурх буд. инҷа вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон буд. инам чапа кардан ва ҷояш ба анами обши як калон бино месозанд. хай умедворем хеле зебо шавад. рӯз ай рӯз тоҷикистон зебо ва хуррам шуда истодааст. дӯстони азиз, анамин рӯпарӯ вазорати кишоварзӣ буд, вале бархам доданд. ана дӯстони азиз, хадамоти алоқаи назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба фикри ман ҳамин хел аст. нигоҳ кунед чӣ хел сегонитаи боҳашамат. офарин, сегонитаи боҳашамат. ин хадамоти алоқа ва ин бинои сурхро ки мебинед, маҷлиси намояндагон, маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон. ва он дугоника биноро агар бидонед, душанбе плаза. ва ин тараф инро бинед, ҳайкали исмоили сомонӣ. ҳайкали исмоили сомонӣ ва он бинои зарди хурдакакро дидед ва дом радио, яъне ки бинои радио азя плюс дигар. ва ин боғи рӯдакӣ ва ҳуло парчам. ва ин телевизор аз соли 2002-2003 истодааст. аку хадамоти алоқаи моро дида истодаед бо акси ҷаноби олӣ. ана светофори монам сабз шуд. ҳай ба шумо муваффақият. ва сарбаланди шамолро дидест, чӣ хел баргҳоро шамол дода истодааст ба тарафи ҳайкали сомониён буда истодааст. ё гирифта истодаанд, ё ки монда истодаанд. ё ки чӣ хел зебост. гулоя бинед, меҳнат мекунанда баъзе касе ки зебогии шаҳрро нигоҳ мекунад. офаринаш, хеле зебо. ҳамин масъалаи гул ку мо ҳамто надорем дар рӯи замин. нигоҳ кунед, любой хел гул меёванд, любой хел цвет қати мешумонанд. офарин.
салом алейкум. Хуб ҳастм хеле ташаккур ака, миннатдор. Саломат бошед. ана дӯстон, ана дӯстон. галенваген мошини зури мо. ин тараф ҷура роҳи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва кумитаи амнияти ҷумҳурии тоҷикистон будем. боз омадем ман дар ҳамин чароғоки сабз сурх фақат меистам. ин чӣ буд, чӣ рӯз буд? роҳи вазорати корҳои дохилӣ. мо роҳамон ин тараф мешавад. аз ин тараф бовай бинои сохта истодаан бо ҳашамат бо хеле зеботар метофтааст. овози сиренаи гаё хеле дар шаҳр зебоӣ медиҳанд. мисол америкаро як наворашро бинед, нигоҳ ки якҷо якҷо овози сирена аст. хеле бо шаҳрро хеле гем маълум аст ки соҳиб дорад. хоб дӯстон, ҳавои моро дидед чӣ хеле ҳавои абрноку ва шамол аст. ба шумо муваффақият ва сарбаландӣ. инак мо дар хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. саломат бошед. роҳи ман аз ин тараф. худо нигаҳбонад. чӣ тавр хунук. нигоҳ кунед ин гилабиё дар шамолӣ чӣ зебо. шамола бинед дӯстон. ман мекушам осагҳӯй мехӯрам.